Кошона рафтесе, 20 нафар мо айвоси овардам. Барои мегӯм, ки мастам, 20 нафар айвоси овардам. Ин мардаи ховали я фарёд метим, мега, чанд сум метим, мегӯ, як я биз, мега, ҷуж мегӯ, биз таи зӯиде сай. Но пули пула кор намекунад. Кор намекунад. Чӣ қадар муҳоҷир доред? Чанд муҳоҷир доред ҳамин шумо? Ҳамин ҳисоби оморитон хеле ки 25 нафар доред? Кама, кама. 25 та нест, кама. Ҳамун 25 тарам зиёд дода, агар касе дошта. Вале расман шумо ғайрирасмӣ як олам не ки ҳамзур бошад, 10 000, албатта се тараф. Ҳамин нигоҳ кида, ховани 173 000 гектар замин дорад, 52 000 аҳолӣ. Тақсимш ки ба сари ҳар як кадому 3,5 гектар замин рост меяд. Дар 3,5 гектар ҷангалам дорад, замини обиам дорад, замини лалмиам дорад, мева. 1 кило, 1 кило олучаи хушк, агар тарни хушка бигирем, дар бозори Қӯрғонтеппа 26 сум, дар бозори Душанбе 25 сум. Оли ман дар бораи гелос, оли ман дар бораи долона, оли ман дар бораи хучи зеро гап назадестам.